риояи қоидаҳои гигиенаи шахсӣ ҳангоми истифода аз нақлиёти ҷамъиятӣ масъулияти ҳар як шаҳрванд ба ҳисоб меравад, махсусан дар шароити паҳншавии бемории сироятии коронавирус COVID-19. андешидаи чораҳои эҳтиётӣ ва пешгирӣ аз паҳншавии бемории COVID-19 аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани тадбирҳои зидди эпидемиявӣ ва пешгирӣ аз паҳншавии сирояти коронавирус COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва риояи қоидаҳои беҳдошт аз тарафи шаҳрвандон боис гардид, ки дар марҳилаи якум шиддати сироятёбӣ аз ин вирус камтар гардад. аммо ин маънои онро надорад, ки мо фориғбол бошем. ҳоло ҳам эҳтиёткор будан ва риояи қоидаҳои беҳдошт ҳатмӣ талаб карда мешаванд. дар хуруҷи мавҷи дуюми ин беморӣ ҳарчанд аз ҷониби давлату ҳукумат, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва дигар ниҳодҳои дахлдор ҷиҳати пешгирии ин беморӣ тадбирҳои мушаххас роҳандозӣ карда мешаванд, аммо баъзе шаҳрвандон ҳангоми истифода аз нақлиёти ҷамъиятӣ қоидаҳои беҳдоштро риоя намекунанд, ки ин боиси нигаронии дигар аъзоёни ҷомеа мегардад. бо вуҷуди он ки аз ҷониби масъулини вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамарӯза аз субҳ тамоми воситаҳои нақлиёти ҷамъиятӣ безарар гардонида мешаванд ва баъдан дар хидмати мардум қарор мегиранд, мутаассифона баъзе шаҳрвандон ин ҳама заҳматро нодида гирифта гигиенаи шахсиро риоя намекунанд ва эҳтимолияти гирифторшавии атрофиёнро ба ин беморӣ меафзоянд. шиддат гирифтани паҳншавии дубораи ин беморӣ моро ҳушдор медиҳад, ки саҳлангорӣ ва беаҳамиятӣ зоҳир накунем ва қоидаҳои гигиенаи шахсиро ба таври ҳатмӣ риоя намоем. ба ин манзур вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳамаи шаҳрвандон эҳтиромона хоҳиш менамояд, ки ҳангоми савор шудан ва истифода бурдан аз нақлиёти ҷамъиятӣ ҳатман қоидаҳои беҳдоштро риоя намоянд, аз ҷумла пӯшидани даҳонбанд, шустани дастон бо собун ва дигар моеъҳои безараркунанда, ҳамроҳ гирифтани маҳлулҳои антисептикӣ, дастпокунакҳои намдор, нигоҳ доштани фосилаи иҷтимоӣ ва умуман тозагии шахсиву ҷамъиятӣ аз ҷумлаи тадбирҳое мебошанд, ки гирифторшавии моро ба бемории коронавирус COVID-19 нигоҳ медоранд. беҳтарин роҳи ҳимоя аз бемории сироятии коронавирус COVID-19 риояи қоидаҳои гигиенаи шахсӣ ва ҷамъиятӣ мебошад.